салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодам. Бародари азиз, имрӯз барои мора кор пешниҳод кан як бародар ва мехоҳам ки пешниҳоди ҳар як тешмо кунам. хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунем ва маълумот дар гиҷо чӣ хел ва чӣ гуна ҳаст ҳамаша пешниҳоди шумо мекунем. хоҳиш мекунем видеоро то охира тамошо кунед. бародари азиз, кор дар шаҳри Москва қарор дорад, яъне ки кор обязательно ки мисли ҳар вақта бо патент. бародари азиз, кор разнорабочия, яъне ки ҳар гуна кор мефарманд, кор дар метроҳо мешавад. рӯзи кори 2200 рубл мета. соати кори боша бародари азиз, ай соати 9 то соати 7. хеле ки гуфтем обязательно ки бо патент ва ҳар рӯза баъди кор яъне ки сумма расчёт мекунад. бародари азиз, рӯзеш меша 3 одам 5 то 10 одама дар кор мешавад дар ҳамин кор ва рақамое ки ҳозир ман мемонам, хоҳиш мекунам бародари азиз бо время занг бизанед. агар ки ҳамин бародарам агар жалба кунад, шояд мо дигар рақамои соҳибкорро намонем, фақат дар телеграм. ба ҳамин хотир илтимос хоҳиштон мекунам, дери баъд занг назанед. ай соати бигем 9 саҳар занг бизанед ё ки 10 саҳар масалан то соат то инми 7-8 бигар ақлан, барои ки одамо нороҳат мешаванд, дигар жалб ки карда маҷбур мешавем ки номерҳоро намонем. хоҳиш мекунам рақамое ки дидетин дар ин тараф рақамои соҳибкоре, бо ман болош намедависем ки соҳибкор, ҳамин рақамҳоро дам данед, қайи соҳиби кор суҳбат мекунед. ва рақамое ки дар ин тараф мебинед обязательно ки рақамои худ мешавад. бародари азиз, ва шумо метавонед ки муроҷиат кунед, агар кор дошта бошед пешниҳоди мо кунед. ва ҳаррӯза бо коро мешавад разнорабочи, ё ки ба шуморо квартира дар кор мешавад, ҷои хоб, койка дигар. мо обязательно хел корҳо ҳаст дар телеграм каналмон, силкаи телеграм обязательно ки дар якум комментария ҳамин видео сохранид кардаги, яъне ки закрепич кардагим, шумо зер мекунед дар силка, обязательно рост мебаратон ба телеграм канали мо. бародари азиз, хай агар бо далши чӣ бифаҳмонам, яъне ки ҳамаша фаҳмондам. видеоро агар то охири то ҳамҷош тамошо карда бошед уҷи аллакай ҳамаша мефаҳмем. ва агар далши дигар кору дар кор бошад дар Москва дигар шаҳрҳо, хоҳиш мекунем тилкае ки комментария дагӣ гуфтем бидроин бинед ва обязательно ҷои кор ҳаст. зинда ва сарбаланд бошед. интизор шунем видеои ояндара ва мо обязательно бо видеоҳо мешавад ва пешниҳоди ҳар яктаи шумо мекунем. бародари азиз.